Ин ранги обояй. Агар бихоҳӣ, гил ба гил бия, отход мебурора. Сари ҳар панеле барои гил ба гил туғрӣ кардан яча 60 сантиметр мебурӣ, яча 40 сантиметр, яча 80 сантиметр, где-то 80 сантиметр ҳар панел отход мебурора. Барои отход набуровардан и дурунда ҳамаш нол ба нол бия, ба ҳамин хотир дига мо стикша нигаҳ накунем. Баъзеша грезондем, баъзеша грезонда натонистем. Аммо иш ки 4 метр қадакияй, сели задагием. Именно инамҷара дар назар доранд, сели задагием ё ки и тарафа, ду тарафа унаҷоромона грезондем баъзеша, баъзеша натонистем грезонда. Аммо бологиш қадакӣ рафтагия, и тагиш сиқати рафтагия. Ина шахмат омада, ранги кирпич, ина кирпичвори шахмат омадагиай. Иш сели рафтаг, иша грезонда натонистем, набридем, отход наброя гуфта, ҳамаш нол ба нол бирасонам. Усто, ин ҳамин ПВХ панеле, ки масалан хеле мезанӣ, мо ба як чи интерес, мардум пур ба таваҷҷӯҳ кардан: квадраташ чанд сомона, усто? Чанд сомон ба ҳамин ПВХ панела омада мезанад, усто? Ҳисоби ПВХ панел ай хидмон, ай хидмон харидорӣ мекунам.